ассалому алайкум дӯстони гиромӣ, мардуми ютуб подписчикои канали Сауду ТЖ. имрӯз 20 январи 2026 сол навори мошинои арзон дар канали Сауду ТЖ. бари шумо пешниҳод мешавад тамошо кунед. баъдан дӯстон мегӯм пешакӣ барои қабули реклама хона, замин, мошин, квартира, аппарат, чизе ки барои эълон, барои реклама, барои фурӯш дорен, метавонед муроҷиат кунед. худо хоҳад мо эълон мекунем, рекламагузорӣ карда фурӯшта мегузорем. тамоми маҳсулот чизе ки ҳаст эълон мекунем. ирӯза навор дӯстон дорем. Daewoo Tico ҳастай, баъдан Opel Hatchback ҳастай, Opel Caravan ҳастай, Opel Astra-G Caravan ҳастай, Astra-G Hatchback ҳастай, Daewoo Nexia ҳастай, Mercedes C-Class ҳастай, Toyota Camry ҳастай. хулоса беҳад навори зур алафдаравакҳои фурӯшӣ ҳастай, газелҳои фурӯшӣ ҳастай, дарахтҳои Paulownia ҳастай ва якчанд эълонҳои дигар тамошо кунед. дӯстон, телеграм-канали Сауду ТВ силкаш дар комментария мондагиай. биненда бовар кунед, бениҳоят хонаҳо, заминҳо, мошинои арзон дар инҷа мегузорем. маъқул бошад гузарен тамошо кунед. анҷа силкаш дар таги комментария. нафарое ки дар Москва, Московский област кор мекунед, хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, борҳои ҷамъкарда дорен, ба шумо ширкати грузоперевозки Акаи Нозима тавсиятон метавонем ки тӯли якчанд солаи оиди ҳамин система кор мекунад, фаъолият мекунад. аз думи канали Сауду ТВ ба дили пир ба ширкати Акаи Нозим занг бизанед, борҳотона равон кунед. агар борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, ба мошинашон омада худшон бортона мегиранд. соғ саломат прямо Тоҷикистон. пашти ҳар ҳафтаина бор мебарам. бор бурда мешавад ба Душанбе, Кулов, Фархор, Ваҳдат, Норак, Данғара, Қурғонтепа, Муъминобод, Восеи Ҳамадонӣ, шаҳри Туз, Темурмалик, Калхозобод, Уяли, Хурусон, Фахрободу, Қубодиону, Гаравти, Ҷиликул. хулоса ба ҳамин тарафҳо бор мебаранд. фақат аз думи канали Сауду ТВ ба дили пир бе ягон мушкилӣ муроҷиат кунед. худо хоҳад бортона бурда мерасона бошад. ту кор гуфта истодаӣ, ман ба ту ҷои кори хуб пайдо кардам. кор дар ширкати машҳури туркии Эрсак ки ҳамаи занону бонувони хонашинро ба кор даъват мекунад. ман ба шумо ду варианти кориро пешниҳод мекунам. хоҳед дар ширкат кор мекунед, хоҳед аз хона кор мекунед. ман фикр мекунам ки шумо чунин кори беҳтарин ва сабукро дар ҳеҷ куҷо пайдо намекунед, чунки маоши беҳтарин дорад, тӯҳфаҳои арзишманд дорад ва саёҳат кардан ба дигар кишварҳо аз ҷониби ширкат аст. ва муҳимтар аз ҳама он аст ки ҳамаи маҳсулоташ ҳалол аст. ширкати Эрсак ҳамагӣ як каталог дошта дар як сол як маротиба иваз мешавад. пас мунтазири чӣ ҳастед? барои гирифтани маълумоти бештар ба рақамҳои дар зери навор буда муроҷиат кунед ва бо мо ҳамроҳ шавед. дӯстон, мегзарем ба аввалин дарахтҳои фурӯшӣ равонкардагӣ. дарахтҳои Павлония будааст. фурӯшӣ дар ноҳияи шаҳри Туз дастафка дорад. як донаш аз 10 сомон то 50 сомон, нархи оптовиш мегӯяд 30 сомон ай. тамошо кунед, ана ҳамин дарахтҳо. дарахтҳое ки ба зудӣ мехезанд, яъне ки медаванд, ғавс мешаванд. нархҳои оптовӣ 30 сомон. телефон, ватсап мегузорам. дарахтҳои Павлония беҳтарин дарахтҳо мебошад. нархҳошон аз 10 то 50. агар бисёр ки гирифтен, хеле арзон мекунад, скидка мекунад. ин дарахт баъди 6-7 сол тайёр мешавад. як дарахт 10-15 то тахта гирифта мешавад. дастафка ба ҳамаи ҷои Тоҷикистон ҳастай равон мекунем. марҳамат дӯстон, дар байни 10-15 сол мега, яъне ки дар байни як дарахт мега 10-15 та тахта метия 6-7 сол да. ина дӯстон беҳтарин вариант барои бизнес кардан. занг бизанед. мегзарем ба дуюмин мошини фурӯшӣ. Opel Astra F ҳастай ки солаш 1997 дар шаҳри Бохтар, Қурғонтепада қарор дорад. 43,000 сомон нарх дорад. бензини газ, мотор 1.6 автоматика. ина дӯстон кадомитон хетчбеки автоматика гуфтесен? бовар кунед, варианти зур, краска тозаҳак. хоб срочна яксола ҳуҷҷат дора. номеро транзит, утилизатсия дора, аз учёт баровардагӣ тайёр. мотор, коробка сад, ходовой сад, 4 чашка беварид. мошин такси гаштагӣ нестай. мошин задагӣ, пусидагӣ надорад. краска тоза сирх. номероко транзит. савдо болои капот 43,000 шаҳри Бохтар, Қурғани Пешина. занг бизанед, масъя кунед.
دوستان مگذاریم با سیومین ماشین فروشی اوپل استریف است که در کوزیفی کاروان اونیورسال автомашина. سالش 95 در شهر دوشنبه 24000 سومان بنزین گاز ابیوم 1.6 коробка механика واتساپ اخیرش 1102 زنگ بزنین. السلام علیکم مردم برداری ماشین خر подписчикои канали Saudo TG номер 1 یک ساله حجت утилизация داره 4 بالون نوای خدوایشان سوزای коробкашам سوزای مسئله از خود نداره کم ترک لکی بلوش افتوده سوختگی адрес душанбе гипразем пеши бозори гипраземда қарор дора 24000 сомонӣ опел фк дар кузуфи караван занг бизанем бачаҳо азиз. як талай монен дар канал ҳози подписа сакнен. ҳамин наворое ки Saudo TG мегзора ҳамаш ба хотири шумо бачаҳо. чизе мегзорен шумо тамошо кунен ягон мошина бигирен. мегзарем ба чорумин эълони ирӯза. гандумдараваки фурӯшӣ ҳастае ки дар канали Saudo TG истеҳсоли Пакистан 26000 нарх адрес ноҳияи Қубодиён телефон ватсап мегзорам. барои тракторҳои Т28 Т40 МТЗ80 МТЗ82 туғрӣ мегира гандум медрава як қатор мекуна барои ба трактор часпондан яъне ки ҳама чиз ҳастай запас корча дора ҳамагӣ як моҳ дар сезон кор кардагӣ бепроблема нав гандум дравидем сабаби Saudo трактор дорум ида успед накеста мега. мегзарем ба панҷумин мошини фурӯшӣ. Mercedes Benz класси фурӯшӣ ҳастае ки солаш 97 дар душанбе 49000 нархаш газу бензин объём 2 коробка механика кузов сидан краска тоза ҳолати нахаду ди механикаш хати рақамҳои CC ахири ватсапи соҳиби С-класс. ассалому алайкум мардум кузов 202 4 балон 80%, аккумулятор пачка, монитор Android, чехол нав, салон сиёҳ. хуб техас мотор 2 моҳи дига, потолок хушрӯ, мошинро аз худ надора, мегирӣ газа бензина заправка мекунӣ, айрӯи зиндагиё мешавад. чоча номеракош падарка 49000 сомонӣ боз муомила дорад. занг бизанен аз уми канали Saudo TG салом барасонем дӯстони азиз. дӯстони азиз мегзарем ба шашумин тикои фурӯшӣ беҳтарин ҳолат. Daewoo Tico қадду қомат хушроак, краска сафеди бесарапин, номерако транзит, солаш 96 ноҳияи шаҳри нави хидмонда қарор дора. 17500 нарх дора. бензини газай, объём 1 расходиш беҳад камай. ҳамин заправка мекунӣ, агар хато накунӣ фуромӯш мекуна бачаҳо. медонед барое ки ӯ қаматҳои надоранд, кам расходак. хай коробкаш механика рақамҳои дастии ахири 6170 занг бизанед. ҳуҷҷат то 07/01/2027 ҳастай. хадавои мотор коробка соз дорад. дӯстон хулоса созай муомила нашод нарх 7.5 та Saudo болои капот Tico Daewoo дар ноҳияи шаҳри нав буда 96 сол газ бензин объёмаш 1 механика занг бизанед масъия кунед бигиренаш. ҳамин ҳисору регари шаҳри нав фақат Tico бисёр айҷа. сон мегзарем ба ҳафтумин газели пассажирни. пассажирни газели фурӯшӣ ҳастае ки солаш 2005 коробкаш механика мошини мусофирбарӣ мотор 406 ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ роҳи Лелин мега. 17 ҷои нишаст дора. нарх 40000 сомонӣ. нархи беҳтарин. бениҳоят нархи зур бачаҳо. дар ин давр замони ҳозир ки нархҳо гараини қиматанд. телефон мегзорам занг бизанен. ҳуҷҷат утилизатсия дора. мошин бе ягон расход. пассажирни автомобил мебошад. нархаш 40000 муомила дора. занг бизанен аз уми канали мо. ана дӯстон як хоҳиш мекунем. ҳамин 70%, 80% мардуме ки тамошо мекунен лайк намегзорен. ҳамин тарафи дасти чапа нигоҳ кунен знаки лайк мондагай. ман медонам 80% мон мондагӣ нестем. хоҳиша ҳаматон агар хоҳиши дастгирии Saudo TG додаратона дошта бошен як та лайк монен, подписатсия кунен барои худтона хубай. мегзарем ба ҳаштумин мошини фурӯшӣ.
лада ваз 2107 фурӯшӣ астае ки солаш 2003 сол соли барориш. мошин дар шаҳри хуҷанд 12000 сомон нарх. 2107 2003 ма 12000 мега бачон дидесен. чӣ хел нархи зӯр. гази бензин ай объем 1.6 коробкаш механика ҳай. рақамҳои WhatsApp ахири 36 занг бизанен. техосмотр дора, 10 моҳа дора, утилизатсия дора. дӯстон азиз, хуб 2107 12000 муомила дар болои капоти мошин дар шаҳри хуҷанд. шумо дар кадом маркаи мошин дар кортон ай? дар ҳамин таги комментария видеоро стоп кунед нависен. 07 дар корай, 08 дар корай. кадом маркаи мошин? Camry дар корай, Axio дар корай, Fielder дар корай, Hyundai дар корай, Lexus дар корай, чизе дар корай? метавонен дар комментария нависен. худо хоҳад ҳамин кадоми дора, баъд мо дароӣ мекунем, мо эълон мекунем баҳри ҳама. баъд иншоалло шумо мехарен, Saudo TV савдо мекунад. мегзарем ба нӯҳумин мошини фурӯшӣ. Toyota Camry фурӯшӣ астае дӯстон ки солаш 2003. мошин душанбе 59000 сомон нарх. бензин плюс газ. объем 2.4 автоматика. Camry ба фикр Camry 1 бача азиз 2003 сол. 2.4 автомат, газ плюс бензин 59000 савдо болои мошин дар душанбе. солона ҳуҷҷат, мотор коробка нав мондагия бача азиз, яъне ки навай. харидори аниқ занг занен. ба астраҷи автомат алиш мешава. боша варианти алиши пешниҳод кунен. астраҷи автоматика боша алиши вариант дорем. хел ба нарх 59000 муомилаш хати. занг занен бигӯем ки мо аз канали Saudo TG ҳамин мошинчаи тозаҳак ки хушроҳака тамошо кардем. мақсад ки мо харидорем. ягон сума арзон мекуна намекуна, аз уми мо ки занг занен худо хоҳад худшо мефаҳмам бача азиз. мегзарем ба даҳумин мошини фурӯшӣ. Opel Astra G фурӯшӣ астае ки солаш 1999. мошин дар хуҷанд 49000 сомон 1999 сол. 49000 сомонӣ. бензини газ, мотор 1.6 механика, номеро транзит. мошин дар ҳолати хуб ай. мотораш 1.6 Ecotec, 1.6 16 яъне дӯстон азиз. техосмотрш мега 6 моҳа. утилизатсия хай умраш қати дора. 4 баллонаш нав. харидори аниқ занг занен худо хоҳад савдо мешава. моторш калоне бачо азиз. масъалаи кашиш зурай. мегӯянд ки моторои 16 намешава, ҳамун инжекторда сӯзай. медонед бачо? агар ба шарте ки ҳамин масъалаи ҳамин пробеги ремент, пробеги маслаша шумо эҳтиёт карда эътибор тиҳенда. ин 16 дӯстон беҳад зуран. лишни мо худмон пешакӣ дути ҳай мекардем. бовар кунед гарени мекаша. кашиш зурай барои бор бурдан. мегзарем ба 11-умин мошини фурӯшӣ. Opel Astra G фурӯшӣ астае ки солаш 2006. мошин дар душанбе 54000 бензини холӣ. объемаш 1.6 коробкаш механика. занг бизанед бачаҳо азиз. рақамҳои WhatsApp ахираш 1818. хоб дӯстон, дар ҳолати хуб қарор дора. мотораш 1.6 Trinport, 1.6 Trinport басай сепи, яъне ки беҳтарин мошин ҳаракат ки дер намон мега. хеле нарх кам ай. 2006 ай, 2000, 2001 нест ай. 2006 ай 54000, 70-80 нагуфтеса бачаҳо азиз. ман бовар дорам ки иншоалло ки маъқултон мешава. ина бо далчи хатон занг бизанен. як та лайк монен бачаҳо. 80% дастгирӣ намекунен. нигоҳ кунен ҳамун знаки лайк бинен мондагӣ нестен. агар ки монен иншоалло беҳтарин мешава. ҳам мошино савдо мешава, ҳам наворо тоб меро бачаҳо азиз. мегзарем ба 12-умин мошини фурӯшӣ. дӯстон азиз, Astra G каравани фурӯшӣ астае ки солаш 99. караванон нисбат ба ҳамин сидани хеҷибекош камтар қиматанд. кузовҳои универсал бачаҳо барои бор кашидан ин менӯи Astra G-ҳо беҳади баъд, яъне удобне ай, ба ҳамин хотир камтар қиматтараканд. любой ҷо нигоҳ кунеда. ҳай ягон кас агар зурш ная, хеле намефурӯша арзонтарак. 99 сол ноҳияи рӯдакӣ дар қарор дорад. 53000. 99 солаш 53000. леки қадду қоматш беҳад хушрӯ. мордаш фасон, диска калпакҳои зур, кузов универсал. хуб нигоҳ кунед чӣ хел агар бо поликора ҳамун сидениёро фурӯрем боз зури банд мешава. 53000 бензин газ, объемш 1.6 коробкаш механика.
беҳтарин ҳолат ҳуҷҷат ва хадавои 100%. хуб газ плюс бензин 1.616 боша, инжектор боша, прасои боша занг занем. мегзарем ба 13-ҳумин мошини фурӯшӣ. Opel Astra фурӯшӣ ҳастае ки солаш 96 дар душанбе қарор дорад. 37,000 нарх дорад бародари азиз. гази бензин, кузов хетчбек, мотор 1.6, коробка механика, фурӯшӣ Opel FK 96 сол фурӯхта мешавад. дар ҳолати беҳтарин мошин бо бензин, газ, коробка механика, краска нав кардагӣ, бе ягон харошидагӣ, мотор гарантияш қатъӣ, тоза ҳакай, дар дараҷаи олӣ, кафидагӣ, пусидагӣ надорад, любой хел проверкада тайёр аст. 37,000 96 сол кузов хетчбек. занг бизанем бачаҳо азиз. ирӯза навор дӯстон ба ҳамиқа мошино тамом шид. чизе ки буд ёфтем, роӣ кардем, хоҳиш кардем, лайк намондем, не ки мо навор кардем бачаҳо. ана далши бо барои реклама муроҷиат бикунен. имкон боша хоҳиши дастгирии Saudo TJ додаратон дорен, як дона лайк бонед, ай шумо ҳеҷ намерава. дар канал подписатсия